рӯзи 9 ноябр президенти Русия Владимир Путин қонун дар бораи тасвиби созишномаи Русия ва Туркманистон дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи амниятро имзо кард. Санади мазкур дар портали расмии иттилооти ҳуқуқии Федератсияи Русия нашр шудааст. Созишнома дар Москва рӯзи 10 апрели соли 2003 ба имзо расида буд. Моҳи август ин санад барои баррасӣ ба Думаи давлатӣ пешниҳод карда шуд. рӯзи 21 октябр ин қонун аз ҷониби вакилони Думаи давлатӣ ба тасвиб расид. Парлумони Туркманистон бошад ин санадро рӯзи 24 октябр ба тасвиб расонд. дар ҳуҷҷат қайд карда мешавад, ки кишварҳо барои баланд бардоштани субот ва амният дар Осиёи марказӣ ва дар маҷмӯъ дар ҷаҳон ҳамкорӣ хоҳанд кард. дар доираи ин ҳамкорӣ ҷонибҳо ӯҳдадор мешаванд, ки фаъолиятҳои сиёсии худро ҳамоҳанг бисозанд. бояд гуфт, ки Туркманистон ҳамеша аз ҳамкории наздик бо Москва дар канор буд ва аз ин рӯ ин созишнома барои бисёриҳо ногаҳонӣ гардид. коршиносон истисно намекунанд, ки маҳз афзоиши норозигии мардуми Туркманистон режими Бердимуҳаммедовро маҷбур кард, ки барои кафолати амният ба Русия муроҷиат кунад, то дар сурати шӯриши мардумӣ дастгирии низомии Кремлро ба даст орад. Согласен с вашими оценками развития наших отношений.